салом тамошобинони азиз, соли 2023 дар баробари бурдҳояш бохтҳое дошт, ки ба дили мардум дард ва ба чашмонашон ашк овард. Имсол мо чеҳраҳоеро бохтем, ки онҳо дар зиндагӣ бо ҳунар, истеъдод ва донишу тавоноияшон барои миллати тоҷик коре анҷом доданд ва номашон дар китоби таърихи миллат бо хати заррин сабт гардид. Некрӯз Ниёзов, овозхони ҷавон ва боистеъдоди кишвар, ки нав ба майдони ҳунар роҳ ёфта, ба саҳнаҳои бузург қадам мениҳод, дар синни 27-солагӣ бар асари садамаи нақлиётӣ ҷон бохт. 7 июни соли 2023 бошад дили нависанда, публисист, узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, донишманди маъруфи тоҷик, мушовири ректор оид ба иртибот бо ҷомеаи Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, Зафар Мирзоён аз тапидан боз монд. нависандаи халқи Тоҷикистон ва узви иттифоқи нависандагони Иттиҳодии ҷумҳурии шӯравии социалистӣ Саттор Турсун 5 июн дар синни 77-солагӣ дунёро тарк кард. Амиршоҳ Миралиев, ходими давлатӣ ва яке аз чеҳраҳои матраҳи сиёсати Тоҷикистон, 6 декабр дар 77-солагӣ аз олам чашм пӯшид. ӯ барои табобат ба Туркия рафта, дар яке аз бемористонҳои Истамбул ҷарроҳӣ шуд ва пас аз ҷарроҳӣ нисфирӯзии 6 декабр аз олам гузашт. Журналист ва нависандаи маъруфи тоҷик Раҷаб Мардон 22 апрели соли 2023 дар синни 83-солагӣ оламро тарк гуфт. ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистон Сабоҳат Қосимова 24 майи соли ҷорӣ дар Душанбе аз олам чашм пӯшид. ӯ 72 сол дошт ва то нафасҳои охирон дар театри Аҳорун фаъолият кард. Сабоҳат Қосимова ҳамсари Фаррух Қосимов, ҳунарпеша ва коргардони шинохтаи тоҷик буд. хоҳари ӯ Муқаддас Набиева ҳам аз овозхонҳои шинохтаи тоҷик буд, ки дар ҷавонӣ ба таври мармӯз аз олам даргузашт. ҳамчунин қатли ваҳшиёнаи Шӯҳрат Исматуллоев тобистони соли равон ҷомеаро такон дод. Шӯҳрат Исматуллоев, муовини пешини раиси Орион Бонк, 23 июни соли 2023 дар маркази шаҳри Душанбе рабуда шуд ва ин сарусадоҳои зиёдеро ба бор овард. ҷасади Исматуллоевро 13 август дар минтақаи саразми шаҳри Панҷакент пайдо карданд. нахуст натоқи телевизиони тоҷик Рафоат Абдусаломова 24 октябр дар Душанбе дар синни 84-солагӣ аз олам даргузашт. Шералӣ Ҷураев, ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистону Узбекистон, 4 сентябр дар синни 76-солагӣ дар шаҳри Тошканд аз олам даргузашт. дар ин баробар дар соли 2023 профессор Бурҳон Мамадқулов, фалаксарои маъруфи тоҷик Чилахон Холов, ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистон Шавкат Халилов, коргардон Муҳаббат Сатторӣ, академик Саид Муҳаммад Одинаев, адабиётшиноси шинохта Муртазо Зайниддинов, профессор Усмонҷон Ғаффоров, рӯзноманигори собиқадори тоҷик Аслан Доди Худоев, собиқ раиси ҳизби коммунистии Тоҷикистон Шодиш Абдолов, шоир, забоншинос ва рӯзноманигори тоҷики муқими Бухоро Асад Гулзодаи Бухорӣ аз олам чашм пӯшиданд. инҷо расидем ба фарҷоми барнома. хайр.